алейкум тамошобинони муҳтарам, бахши навбатии барномаи блогер аст. имрӯз мо 10 нафари дигарро интихоб кардаем, то ки пешкаши шумо кунем. дар ҷои даҳум голос мигранта ҷойгир аст. 4000 подписчики нав, 2 видеои нав ва 233 000 просмотр. видеои охирон суҳбат оиди запрет мебошад. мегузарем ба инстаграми Қурбонов Ҳабибулло. ягон публикатсияи нав надорад, 120 подписчики нав ва ягон просмотр. мегузарем ба қисми баллҳо. 9200 балл дар YouTube, ягон балл дар Instagram ва 9200 балл дар умум. дар ҷои нуҳум гап надорум ҷойгир аст. 3800 подписчики нав, 7 видеои нав, 262200 просмотр. охирон видео зидди вируси нав мебошад. мегузарем ба инстаграми Фарикс Моки. 6 публикатсияи нав, ягон подписчики нав ва 18000 просмотр. мегузарем ба қисми баллҳо. 9950 балл дар YouTube, ягон балл дар Instagram ва 9950 балл дар умум. дар ҷои ҳаштум ТоқиТВ ҷойгир аст. 3400 подписчики нав, 17 видеои нав ва 360 000 просмотр. охирон видео Шакархан 2020 мебошад. мегузарем ба инстаграми ТоқиТВ. як публикатсияи нав, 72 подписчики нав ва 250 просмотр. мегузарем ба қисми баллҳо. 12240 балл дар YouTube, 1 балл дар Instagram ва 12241 балл дар умум. дар ҷои ҳафтум ҳамнаво ҷойгир аст. 4000 подписчики нав, 9 видеои нав ва 455 000 просмотр. охирон видео Эмомалии Раҳмон гуфт мебошад. мегузарем ба инстаграми Алиакбар ҳамнаво. 10 публикатсияи нав, ягон подписчики нав надорад ва 6000 просмотр. мегузарем ба қисми баллҳо. 18200 балл дар YouTube, ягон балл дар Instagram ва 18200 балл дар умум. дар ҷои шашум СМ Шарипов ҷойгир аст. 5300 подписчики нав, 27 видеои нав ва 404700 просмотр. охирон видео китайский вирус мебошад. мегузарем ба инстаграми СМ Шарипов. ягон публикатсия, ягон подписчик ва ягон просмотр надорад. мегузарем ба қисми баллҳо. 21450 балл дар YouTube, ягон балл дар Instagram ва 21450 балл дар умум. дар ҷои панҷум Мугамбо.Tj ҷойгир аст. 4000 подписчики нав, 17 видеои нав, 987600 просмотр дар як ҳафта. охирон видео навигатори замонавӣ мебошад. мегузарем ба инстаграми Мугамбо.Tj. 8 публикатсияи нав, 2400 подписчики нав ва 203800 просмотр. мегузарем ба қисми баллҳо. 39500 балл дар YouTube, 4890 балл дар Instagram ва 44390 балл дар умум. дар ҷои чорум чақчақ гапу чап ҷойгир аст. 12000 подписчики нав, 5 видеои нав ва 75000 просмотр. охирон видео вируси Хитой мебошад. мегузарем ба инстаграми Ашуров Да. 7 публикатсияи нав, 37000 подписчики нав ва 107100 просмотр. мегузарем ба қисми баллҳо. 84600 балл дар YouTube, 3962 балл дар Instagram ва 88562 балл дар умум. дар ҷои сеюм Дифилм Тиҷи ҷойгир аст. 7000 подписчики нав, 9 видеои нав, 694000 просмотр. охирон видео бачаҳо ганда чаро. мегузарем ба инстаграми Дифилм Тиҷи. 8 публикатсияи нав, 10000 подписчики нав ва 437000 просмотр. мегузарем ба қисми баллҳо. 48580 балл дар YouTube, 43700 балл дар Instagram ва 92280 балл дар умум. дар ҷои дуюм Арча ТВ ҷойгир аст. 300 подписчики нав, 1 видеои нав, 56000 просмотр. охирон видео ба шири буз чӣ тайёр карда мешавад мебошад. мегузарем ба инстаграми Абдурозиқ. 9 публикатсияи нав, 12000 подписчики нав ва 800000 просмотр. мегузарем ба қисми баллҳо. 168 балл дар YouTube, 96000 балл дар Instagram ва 96168 балл дар умум. дар ҷои якум Авлод Медиа ҷойгир аст. 11000 подписчики нав, 3 видеои нав, 875000 просмотр. охирон видео Абдурозиқ суруди модар. мегузарем ба инстаграми Авлод Медиа. 3 публикатсияи нав, 900 подписчики нав ва 12000 просмотр. мегузарем ба қисми баллҳо. 96250 балл дар YouTube, 108 балл дар Instagram ва 96350 балл дар умум. Авлод Медиаро табрик мекунем. бо ҳамин барнома имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед. хайр.